11-мин бозӣ барои дарёфти суперҷоми Тоҷикистон баргузор шуд. Дастаҳои футболи Истиқлоли Душанбе ба ҳайси қаҳрамони мавсими гузашта ва Равшани Кулоб, ки барандаи ҷоми Тоҷикистон маҳсуб мешаванд, барои дарёфти ҷоизаи мазкур талош карданд. Суперҷоми Тоҷикистонро имсол дар шаҳри Ҳисор кадом даста болои сар бардошт? Дар шарҳи ҳамкорони мо дида метавонед. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бозӣ барои дарёфти суперҷоми Тоҷикистон дар соли 2021 байни дастаҳои футболи Истиқлоли Душанбе ва Равшани Кулоб баргузор гардид. қисмати аввали вохӯрӣ миёни ин ду дастаи футбол бидуни гол ба анҷом расид, ҳарчанд ҳарду ҷониб талош барои рахна кардани дарвозаҳои ҳамдигарро карданд, аммо ба касе муяссар нашуд, ки тӯбро вориди тури дарвоза созад. қисмати аввали дидор қариб ки баробар ва бидуни гол хатм шуд. Баъд аз танаффус бозингарони дастаи Истиқлол ҷилави бозиро ба даст гирифта ҳуҷумҳои пайдарҳами худро созмон медоданд. Ҳамин буд, ки дар дақиқаи 56-уми рақобат легионери голландии дастаи Истиқлол Ҳусайн Доған бо як маҳорати олӣ баъд аз гузаштан аз якчанд бозингари дастаи Равшан билохира тӯбро ҷониби кунҷи дарвозаи дастаи Равшан равона кард ва иштибоҳ накарду ҳисоб кушода шуд. Будбар мешавем, ки барои Ҳусайн Доған ин аввалин бозӣ бо пироҳани дастаи Истиқлол маҳсуб мешуд. Баъд аз задани гол бозингарони дастаи Истиқлол ба худ бо бештар эътимод пайдо карданд ва ҳамин буд, ки бо гузашти 4 дақиқаи дигар футболбози калидии дастаи шаҳри Душанбе Алишер Ҷалилов бори дуюм дарвозабони дастаи Равшанро маҷбур кард, то тӯбро аз дохили тури дарвозааш берун орад. ҳамин тавр Истиқлол бо ҳисоби 2-0 Равшани Кулобро дар бозӣ барои суперҷоми Тоҷикистон дар соли 2021 шикаст дод ва ҳамакнун бори даҳум дар таърихи мавҷудияти худ ин ҷоизаи бонуфузро ба даст овард. Баъд аз анҷоми бозии мазкур маросими ҷоизасупорӣ баргузор шуд. Дар маросими ҷоизасупорӣ роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин дигар масъулони футболи кишвар иштирок намуданд. Дар ин маросим бозингари ҷадиди дастаи Истиқлол Ҳусайн Доған, ки голи зебоеро ба дарвозаи Равшан ворид намуд, беҳтарин футболбози бозии мазкур эълон карда шуд ва ба ӯ аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон ва сарпарастон ҷоизаи махсус тақдим карда шуд. Баъдан футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кулоб, ки дигарбора ба Лигаи олӣ баромаданду имсол барои дарёфти унвони қаҳрамонӣ муборизаро оғоз хоҳанд кард, бо медалҳо сарфароз шуданд. ҳайати мураббиёну футболбозони дастаи Истиқлол бошад дар баробари медалу ифтихорнома ҳамзамон ҷоизаи асосии вохӯриро болои сар бардошт. Истиқлол бозиҳои расмиро дар мавсими ҷадид бо ғалаба оғоз кард. تمام مخلصان، تمام بازیگران، تمام نفرانی که استقلال را دستگیری میکنند برای قهرمان شویشان در سوپر جام تاجیکستان در